ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали таҷиков қарор доред. Бо шумо ҳастам Тоҷиддини Сайфиддин. Бо дархости бисёре аз шумо ки дар комментарияҳо навистед суруди ғарибӣ шавад, суруди ғарибӣ шавад. Инак баъри шумо мехостам як суруди ғарибиро пешкаш кунам. Шумо лайк монед, агар подписатсия накарда бошед подписатсия кунед, чунки видеоҳои мо пешкаши шумо тез гардад. тамошои хуб хоҳонам. рафтем. поизои душанбе ба Москав мерае, бар кишвари рус муҳоҷирои нав мерае. тоҷик бачае басад азобу дарду ғам, аз хона ба дар аз пеши модар мерае. тоҷик бачае босад азобу дарду ғам, аз хона ба дар аз пеши модар мерае. вой худоҷон ғарибӣ, вой худоҷон ғарибӣ, вой худоҷон ғарибӣ, чӣ сахт аст ғарибӣ. аз ҳароси ё мусофири сар мешае, сад фикру хаёл бар сари ман ҷамъ мешае. аз ҳароси ё мусофири сар мешае, сад фикру хаёл бар сари ман ҷамъ мешае. дар шаҳрҳои бегона бо мардуми рус, аз оби дидам қиссаву асар мешае. дар шаҳрҳои бегона бо мардуми рус, аз оби дидам қиссаву асар мешае. вой худоҷон ғарибӣ, вой худоҷон ғарибӣ, вой худоҷон ғарибӣ, чӣ сахт аст ғарибӣ. як шохи пури гандум афтид ба замин, ин тақдиру ин қисмату ин насиба бин. як шохи пури гандум афтид ба замин, ин тақдиру ин қисмату ин насиба бин. дӯстони азиз ба қадри ёрон бирасед, шояд ки дигар дидор намешавад чунин. дӯстони азиз ба қадри ёрон бирасед, шояд ки дидор намешавад чунин. вой худоҷон ғарибӣ, вой худоҷон ғарибӣ, вой худоҷон ғарибӣ, чӣ сахт аст ғарибӣ. вой худоҷон ғарибӣ, вой худоҷон ғарибӣ, вой худоҷон ғарибӣ, чӣ сахт аст ғарибӣ.